субҳи барвақти 19 октябри соли 2025 фазои идона дар боғи фарҳангу фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсӣ. кишоварзон аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ маҳсулоти кишоварзии худро ба намоиш гузоштанд. дар чеҳраи кӯдакон табассум ҳувайдост. онҳо бо шодию сурур сайр мекунанд. яке таблак менавозад, дигаре суруд хонда рақсу бозӣ мекунад. забони кӯдакӣ гӯем шуморо ассалом, бо навои рӯдакӣ гӯем шуморо ассалом. лафзи мо лафзи ширини модарӣ, бо забони модарӣ гӯем шуморо ассалом. ҷашни меҳрубон иди ҳосил аст, рақсу мусиқӣ шодии дил аст. حاصل فراها زندگی آسان، تحصیل آسان و مرد دهقان. бонувон либоси идона ба бар карда маҳсули дастони худ кулча, самбуса, ширинӣ ва дигар намуди хӯрокҳои миллиро ба намоиш гузошта буданд. ҳунарҳои мардумӣ ки хоси занҳои тоҷик мебошад ба тамошо гузошта шуда майдони идонаро зиннати хос медод. ҷаҳонро хӯрамӣ аз деҳқон аст. воқеан ин сухан дар худ маънии зиёд дорад, зеро ба ҳар тарафе назар меандохтем маҳсули дасти заҳмати деҳқонро медидем. картошка, себ, каду ва дигар намуди маҳсулоти ниёзи аввал аз зумраи он маҳсулоти кишоварзӣ аст ки фазои идонаро рангин мекунад. маҳз заҳмату талошҳои деҳқон аст ки дастархони пур аз нозу неъмат дар хони ҳар яки мо фаровон мебошад. ноҳияи файзобод ки ноҳияи кишоварзӣ мебошад, тамоми маҳсулотҳои худро деҳқонон дар имрӯз ба марази тамошо гардониданд. албатта дар ноҳия чӣ аз ҷиҳати сабзавоткорӣ ва чӣ аз ҷиҳати боғдорӣ ки рушду намӯ ва дар миқёси ноҳияҳои тобе назир надорад, ин ҷашни мо тоҷикон буд ва дубора эҳё гашт. тамоми самти кишоварзӣ ки деҳқон дар он меҳнат ва заҳмат мекашад, ба якдигар боз ошногӣ пайдо кунанд, боз дучанд ҳамин гуна кишту кор зиёда гардад. иди меҳргон вобаста ба 4 иде ки дар ҷумҳурӣ ҷашн гирифта мешавад. иди сада, наврӯз, тиргон ва меҳргон ки аллакои ҷамъоварии ҳосил аст. ҳамзамон барои соли оянда замина гузоштан низ ин ҷашн за худаш замина мебошад, чунки имрӯз тухмиҳои зироатҳои кишоварзӣ, маҳсулотҳои боғу токпарварӣ ва чорводорӣ пешниҳод шудагӣ ҳастанд. дар ин ҷо метавонанд деҳқонон аллакои интихоб барои кишти тирамоҳӣ ва кишти баҳор дар соли оянда замина гузоранд. деҳқон кишоварз бе тухми алосифат, бе корҳои агротехникӣ наметавонад ҳосили баланд ба даст биёрад. хушбахтона бо дастгирӣ ва ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат
барои беҳбуди кори деҳқонон имкониятҳои зиёд фароҳам оварда шуда, техникаҳои кишоварзӣ бо иқтидори беҳтар дастрас карда мешаванд. вақте ки мо дар растаҳои ороставу пероста дар ҷашни бошгоҳи меҳригон анвои гуногуни меваву сабзавотро мебинем, албатта ҳамаи мо ҳис мекунем ки дар баландбардоштани ҳосили он саҳми олимони тоҷик хеле зиёд аст ва бо фурсат аз ин лаҳза бо директори институти хокшиносӣ ва агрохимия академияи илмҳои кишоварзӣ зебунисои бобохониёз аз суҳбате дорем. муаллима лутфан мегуфтед ки дар самтҳои бахшҳои илм аз иди бошгоҳи меҳригон то ҷашни меҳригон дар тӯли як соли охир дар институти шумо чӣ гуна дастовардҳои илмӣ ба даст омаданд? тӯли як сол чун дар паёми худ ҳангоми ироа ба маҷлиси олии кишвар ки соли 2025ро пешвои муаззами миллат соли рушди илм ва инноватсия эълон карда буд, академияи илмҳои кишоварзӣ низ соли 2025ро соли рушди илми кишоварзӣ ва инноватсия эълон карда буд. дар ин замина институти хокшиносӣ ва агрохимияи академияи илмҳои кишоварзӣ ки бо ду ташкилоти хориҷӣ ҳамкорӣ дорад ва ин ҳамкорӣ бевосита бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, муассисаи рушди соҳибкорӣ ки корбарӣ мекунад, яъне дар доираи лоиҳаи баланд бардоштани устувории кишоварзӣ 10 озмоишгоҳи худро ба маблағи зиёда аз 7 миллион бо 58 номгӯ ташхисотҳо таъмин гардонд ва дар ин асно дар ана ҳамин озмоишгоҳ як сол яъне зиёда аз 6000 намунаи хокҳои хоҷагиҳои ҳам деҳқонӣ ва ҳам тухми парвар ташхисҳои хокро гузарондем, таҳлил кардем ва барои онҳо маълумотҳои мухтасар оид ба дараҷаҳои таъминокии хок ки ба кадом гурӯҳҳо яъне таассуб дорад маълумотҳои пурра ва меъёрҳои муайян кардем ва имрӯз хоҷагиҳои бисёри вилояти хатлон ки мо ҳамкорӣ дорем изҳори миннатдорӣ кард ки дар тӯли 5 соли охир бори аввал аст ки 55 сентнер пахта мегирад ва ҳамзамон дар доираи барномаи аз худ кардани заминҳои кишоварзӣ ба гардиши кишоварзӣ даровардан ки барои солҳои 2022-27 яъне қабул карда шуда буд, 6 гектар замин дар пойгоҳи институт, ҳам дар пойгоҳи таҷрибавӣ дар шаҳри ваҳдат ва ҳам дар ноҳияи файзобод ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуд. парвариши помидори файзоботиро, нави файзоботиро ки аз байн рафта буд, дар пойгоҳи таҷрибавии худ дар ноҳияи файзобод мо ин нави помидорро зиёд кардем ва имрӯз дар ана ҳамин растаи мо маҳсулотҳои кишоварзии мо яъне вуҷуд дорад. хуб, бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки директори институт таъкид доштанд, дар ноҳияи ёвон ташкилоти кишоварзие ки бо институти мазкур ҳамкорӣ мекарданд вобаста ба ташхиси хок ва муайян кардани таркиби хоки ин ташкилоти кишоварзӣ аз ҳар гектар 55 сентнери пахта рӯёниданд ва албатта ҳамин гуна бо дигар ташкилотҳои кишоварзӣ масалан дар ҳамин маврид ҳамкориҳо чӣ гуна ба роҳ мондан мумкин аст, онҳоро чӣ гуна ҷалб кардан мумкин аст вобаста ба ташхиси хок, чӣ дар ин маврид институти шумо ба ташкилотҳои кишоварзӣ кӯмак карда метавонад? албатта имрӯз имкониятҳои институт хеле фароғ аст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ озмоишгоҳҳои яъне муосир имрӯз фаъолият дорад ва соли гузашта низ мо 72 хоҷагии тухми парварии кишварро яъне хокҳои ин хоҷагиҳоро пурра мавриди ташхис яъне қарор додем ва дар баробари маълумотномаи пурра харитаҳои ин минтақаҳоро яъне ин хоҷагиҳоро низ вобаста ба дараҷаи таъминнокӣ, вобаста ба дараҷаи эрозия, вобаста ба таркиби механикӣ низ муайян кардем ва имрӯз мо омода ҳастем, пурра омода ҳаст институт, чунки дар баробари озмоишгоҳҳои муосир бо 2 лабораторияи сайёр барои муайян намудани хок ба маблағи 2 миллиону 900 яъне дастраси мо гардид аз тарафи бонки ҷаҳонӣ ва муассисаи рушд дар соҳаи соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ки мо омодаем метавонем ҳам тариқи озмоишгоҳҳои
маосири сайёр ва ҳам дар озмоишгоҳҳои худ пурра таҳлили хокҳои минтақаҳоро дием, чунки ҳосилнокӣ зироатҳо ва сифати ҳосил маҳз вобастагӣ аст аз дараҷаи таъминнокии хок бо моддаҳои ғизоӣ. хоҳем нахоҳем ин чиз таъсир мерасонад ва дар баробаре ки ҳосил хуб мешавад, сифати хуб мешавад, барои хоҷагидор низ аз ҷиҳати иқтисодӣ самаранок аст, чунки агар хоки хоҷагӣ аз рӯи таъминот ба гурӯҳи 5 яъне аъло таъмин бошад, хоҷагидор метавонад танҳо 25% меъёри солонаи нуриро истифода барад. агар ӯ дар гурӯҳи 1 бошад, яъне 130% аст. вобаста ба имрӯза нархгузорӣ метавонад ки пурра он маблағро ба як хароҷоти дигари худ сарф кунад. хуб, дар идома табодули таҷриба ва машварати кишоварзон бо олимони соҳа идома мекунад ва фақат гуфтан мехоҳем ки бигзор дастовардҳои олимони соҳаи кишоварзӣ бештару боз хубтар бошад. намоиши идонаи кишоварзон раста раста аз гӯшаҳои ороста ифодаи баракати хирманҳои боғу заминҳои зироатиро ифода менамояд. ин бозгӯи фаровон маҳсуб мешавад. дар ҷашни шукӯҳманди меҳргон намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда аз намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ, маҳсули дасти кишоварзон ва техникаҳои кишоварзӣ дида намуда ба ҳозирин табрикоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бахшида ба ҷашни меҳргон расониданд. меҳргон маънои меҳру муҳаббат, рамзи дӯстию рафоқат, бародарию ҳамдигарфаҳмиро ифода мекунад. пайдоиши ҷашни меҳргон бо усулҳои парастиши офтоб, нуру гармӣ алоқаманд аст. дар сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арҷгузорӣ ба тамаддуни бостонии миллати тоҷик ва эҳёи суннатҳои аҷдодӣ ва тарғиби он ҷойгоҳи махсус дорад. дар ин ҷашни бошукӯҳ ба намоиши маҳсулот аз маркази захираҳои генетикии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон як таваҷҷӯҳи хоса дошт. чаро? зеро ки дар маркази мазкур вобаста ба дарёфт ва пешниҳоди тухмиҳо ба кишоварзон як тартиботи хосаи худро дорад ки беҳтараш дар ин маврид директори ин ниҳоди илмӣ Фарҳод Пулодов суҳбат мекарданд. хуб, муаллим лутфан мегуфтед ки дар мавриди пешниҳоди тухмиҳо ба кишоварзон дар тӯли 1 сол масалан аз ҷашни меҳргон то ҷашни миллии меҳргон чӣ навгониҳо, чӣ дастовардҳо дар маркази шумо ба даст омаданд? дар муддати 1 соли дароз мо тавонистем ки аксари навъҳои маҳаллиро киш карда барқарор кунем ва дар ин маврид мо низ навъҳои маҳаллиро тухмии онҳоро зиёд кардем ва мо чӣ хел ки дида истодаем дар инҷо мо навъҳои маҳаллӣ зироатҳои зағир, зироатҳои ғалладонагии гандум, ҷавдор ва дигар зироатҳои ғалладонагиро ба маърази тамошо гузошта шудааст. инчунин мо он навъу намунаҳое ки дар муддати экспедитсия аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ки ҷамъоварӣ мекунем ва ин навъҳои нодир мебошанд ва мо тавонистем ки дар як муддати кӯтоҳтарин онҳоро киш карда барқарор кунем ва имрӯз мо дар ин чорабинии худ ба намоиш гузошта шуда истодааст. инчунин инҳо маҳсулотҳои сабзавотӣ албатта мебошанд ки бениҳоят имрӯз таваҷҷӯҳи сокинони шаҳр ба маҳсулоти сабзавотӣ низ зиёд шуда истоданд ва мо кӯшиш ба харҷ дода истодем ки ин навъҳои маҳаллие ки мо сол ба сол ки зиёд мекунем боз ҳам зиёдтар карда ва қисми онҳоро барои захирагоҳ нигоҳ дорем ва қисми дигари онро барои хоҷагидорон, деҳқонон барои зиёд кардани майдонҳои кишти худ кишт кунанд. хуб, дар соли 2025 аз олимони марказ ба кадом гӯшаҳои мамлакат ба тибқи сайрхатҳои тадқиқоти саҳроӣ ба экспедитсияҳо баромаданд? имсол кормандони маркази миллии захираи генетикӣ тибқи нақшаи тасдиқкардаи худ ба вилояти Сух, ба ноҳияҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Сух ва инчунин ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон
сафарҳои хизматӣ анҷом дода аз он ҷо бисёртар наву намунаҳои маҳаллие ки аллакай қариб ки ба нисфшавӣ гӯем рафта истода буданд дарёфт намуда ва тухми онҳоро ҷамъоварӣ карданд ва мо нақша дорем ки шурӯъ аз тирамоҳи ҳамин соли 2025 ва баҳори соли 2026 ин тухми ҷамъоваришударо дар қитъаҳои таҷрибавии худ кишт карда зиёд карда ва доир ба онҳо корҳои ҳам илмии тадқиқотӣ бурдани ҳастем ба хотири оне ки дар оянда навъҳои беҳтарини маҳаллиро ба хоҷагидорон тавсия диҳем. дар маркази мазкур кори илмӣ пешрафта истодааст ки албатта вобаста ба дарёфти навъҳои нодири махсусан дарахтони себ ки дар як сол ҳатто то 2 маротиб гул мекунанд ва натиҷагирӣ аз дар як сол гирифтани 2 ҳосил аз дарахтони мевадиҳанда ҳам дар маркази мазкур коркарди илмӣ шуда истодааст ва ҳамина гуфта мехостем ки имсол он дарахтоне ки дар фасли тирамо масалан дар моҳи октябр ноябр гул мекарданд чӣ гуна нашунамо доранд, чӣ гуна баҳорро ба ёд меоранд? албатта ин навъу намунаҳо ин шумо хуб медонед ки тағйирёбии иқлим ки дар саросари ҷаҳон шуда истодааст ва таъсири онҳо низ ба Тоҷикистон ҳам ҳаст ва мо шоҳиди он аст гардида истодаем ки 2 соли охир аст ки дарахтони мо дарахтони маҳаллие ки асосан дарахтони мевадиҳандае ки асосан онҳо як маротиба фарз кардем ҳосил медиҳанд қаблан як маротиба ҳосил медоданд ва мо шоҳиди он гашта истодаем ки онҳо аллакай дубора дар моҳҳои сентябр август сентябр гул карда боз ба ҳосил даромада истоданд ва ин шаҳодати он аст ки нисбат ба ин дарахтони мевадиҳанда бояд корҳои тадқиқотии илмӣ бурда шавад. албатта нашъунамои онҳо хуб ҳастанд лекин ҳосиле ки фарз кардаем барои хоҷагидориён ки барои олим лозим аст онро дода наметавонад лекин корҳои илмӣ дар ин самт бояд ки мо бурда шавад. бо ибтикори пешвои миллат ҷашнҳои наврӯзу сада ва тиргону меҳргон эҳё гардида дар замони истиқлоли давлатӣ ҷилои тоза гирифтанд. моҳи октябри соли 2011 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси тантанавӣ бахшида ба 80-солагии донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур иброз намуданд ки дар баробари Наврӯз минбаъд меҳргон низ ҳамчун ҷашни миллӣ ҳар сол дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил карда шавад. 14 сол мешавад ки ҳамасола якшанбеи 3 моҳи октябр ҷашни меҳргон таҷлил карда мешавад. имсол ин ҷашни ниёгон ба 19 октябр рост омадааст. ҳамасола меҳргон дар тамоми гӯшаву канори мамлакат бо баргузории барномаҳои фарҳангӣ ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ доир мегардад. меҳргон бо туфайли соҳибистиқлолии Тоҷикистон аз нав эҳё карда шуда ҳамасола дар қатори дигар ҷашнҳо бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил карда мешавад. меҳргон яке аз кӯҳнатарин ҷашнҳои мардумии орённажод буда дар қатори садаю наврӯзу тиргон яке аз ҳалқаҳоест дар силсила идҳои марбут ба тамаддуни кишоварзии аҷдодонамон ки онро деҳқонон дар давраи баробарии шабу рӯз дар тирамоҳ барои ҷамъбасти ҳосили боранҷ парваридаи хеш таҷлил менамоянд. меҳргон аз дигар ҷашнҳои миллӣ бо суннату анъанаҳои хеш фарқ мекунад. ин як ҷашни бисёр як хуб аст, яъне ҷашни ҳосил аст. хусусан як давраи бисёр муҳим, яъне даврае ки ҳосила тамоми зироатро ҷамъоварӣ мекунем. барои ҳамин ин ҷашна ҷашни мисол мубораки меҳргон мегӯянд. тамоми намоиши ҳамин навъҳое ки аз тарафи институт ихтироъ шуданд пешкаш карда шудааст. хусусан соҳаи селексияи пахтаба навъҳои данғара си, қубодиён си, ин навъҳое ки соли 2023 ноябандӣ шуд дар минтақаҳои пахтакори ҷумҳурӣ киш карда мешавад. акун дастовард ин як чизи муҳим аст. ин дастовардҳо бояд дар майдонҳои зиёд киш кардан дар кор, майдон ба зиёд кардан дар кор ва тухмипарвари ин навъҳоя барқарор кардан. вақте ки тухмипарварӣ ки мекунем албатта сифати тухми дигар мешавад ва метавонем аз тухми босифат яъне ҳосили баланд гирифтан мумкин. дар соҳаи илм бошад албатта таҳқиқотҳо мана тадқиқоти селексионӣ гузаронида мешавад. тамоми парваришгоҳҳо аз коллексия сар карда то парваришгоҳи озмунӣ дар селексия майдонҳо киш карда мешавад парваришгоҳҳо. имсол
یک سال معین شد چون که سایه پختکاری یک سایه اساسی است در جمهوری. نوعی که ما مثال در سلکسیا جاری کردیم البته امسال تا 45-50 سنتیمتر از زمین قطار حاصل داد. خصوصا دورگاه ها زیادتر حاصل دادند. اکنون از این دورگاه ها البته با آینده در دیگر پرورشگاه کش کرده، یعنی نوعهای با صفت پرورش کرده می شود و در میدان های زیاد کش کرده می شود. گفتن ضرور است که نه بلکه یک سایه پختکاری در همه ساحه، سایه سلکسیای گندم، سلکسیای قلگی ها، سلکسیای جوار مکه، یعنی یک حاصل زیاد گرفتند خواجگی دارا. این جشن تاریخی است البته. این ما مثال ملت تاجیک یک جشن دهقان در همین جمهوری ما مثال 4 جشن است البته. جشن مهرگان است، جشن صده است، جشن مثال نوروز است البته و جشن تیرگان است. این البته آینده باید فکر میکنم که زیادتر ما به این اعتبار میتیم و این جشن را همه وقت ما میگذاریم. مهرگان جشن جمع‌آوری حاصل معین نمودن محصول یک ساله زحمت مردم نتیجه دوران خشکی و آفتابی و حاصل جمع‌کنی میباشد. به این خاطر در روز برگزاری این جشن مردم لباس نو که رنگ ارواحانی دارد به بر میکنند و شادی و خرسندی مینمایند. به صحرای وطن فصل خزان آمد، جمال تیرمه پرتو فشان آمد، کمال نظم ما را داستان آمد، عزیزان جشن خوبی مهرگان آمد. در بالای خانه مهرگان شربت، گلاب، شیرینی، سبزوات، انار، سیب، انگور و گل‌های رنگارنگ می‌گذارند. گذاشتن چند سکه نقره، سنجید و بادام و پیسته و در ظرف آب خوشبوی آبشین هم رنگین است. در اطراف خان شمع‌ها را فروزان و در ظرف اسپند دود می‌کنند. استقلال دولتی برای احیای رسم و آیین‌های ملی از جمله مهرگان مرحله تازه باز نمود. محض با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، مهرگان در جمهوری همچون جشن ملی طبیعی فیض و برکت فراوانی از نو احیا گردیده همه ساله در سرتاسر کشور صاحب استقلالمان جشن گرفته می شود. دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان این جشن ها دوباره احیا شدند. چه جشن صده است که اساساً در دوره زمستان یعنی دهقان کشاورز آمادگی میگیرد. در جشن نوروز باشد دهقان کشاورز به کشت آغاز میبخشد. طبیعت بیدارشوی است، الکوی دهقان کشت میکند. این در جشن تیرگان نیز جشن میراثی است. در اینجا الکوی حاصلنوکی اولی محصولات کشاورزی جمع‌آوری کرده می شود. تشبیه به آب نیز تیرگان آورده شده است و جشن مهرگان که امروز جشن غنیمت است. الکوی از نامش بینیم جشن مهر است. از روی سرچشمه‌های علمی در گذشته نیز جشن گرفته می شدند. کشاورزان محصولاتشون رو جشن می گرفتند، تبریک می کردند، با محصولات ها خوراک های گوناگون آماده می کردند و پیشنهاد می کردند. امروز که در این چهاره‌بینی بینید مردم با یک چهره های خندان، یک چهره هایی که بسیار با مهر است، یک دیگریشون رو جشن تبریک می کنند. محصولات های الکوی آماده کرده شون رو پیشنهاد می کنند، تبریک می کنند. فکر میکنم این جشن دوباره احیا شد و در آینده نیز برای نسل‌های آیندهمون این یک چهارگانه جشن میراثی اجدادیمون همچون میراث برای نسل‌های آینده نیز باقی میماند. پیدایش و گسترش و بزرگداشت جشن مهرگان را متفکران برجسته مشرق زمین در آثار خود وصف نمودند. طبق نوشته‌های آنان مهرگان جشن است که پاکیزگی و فراوان حاصلی رزق و روزی مردم، خانه پرناز و نعمت، قناعتمندی و نشاط را با خود می آورد و آن شکوه و جلال درخشان نیاگان ماست.
хусусиятҳои хоси ҷашни меҳргон вобаста аз сарчашмаҳои илмӣ гуногун аст. Аслан дар соҳаи фарҳангу таърихӣ гирем олимони зиёде кор карда тадқиқотҳои зиёде бурда ҳастанд. Дар соҳаи илми кишоварзӣ мо тавонистем дар даврони истиқлолият навъҳои зиёди дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла зардолу аст, шафтолу аст, себ аст, нок аст, инчунин навъҳои сабзавот ва дигар навъҳои полезӣ низ офарида шуда ба истеҳсолот равона гардидаанд, яъне ки истеҳсол мешаванд ва мо ҳамасола навъҳои худамонро муаррифӣ мекунем, то ки ин навъҳо дар минтақаҳо имрӯз ки кишоварз деҳқон ба ин навъҳо эҳтиёҷ доранд, зарурат ба тавсияҳои олимон доранд. фикр мекунам дар якҷоягӣ барои татбиқи илм дар истеҳсолот ба кишоварзон ин як натиҷаҳои назаррас мешавад. меҳругон воқеан ҳам ҷашни мардумӣ буда маҳбубияти он аз замонҳои бостон то рӯзгори мо расидааст ва баракати рӯзафзун дорад. меҳругон таҷлили оростани хирманҳои пуршукӯҳ ва ташаккули сулҳу дӯстиро дорад ва дар кишвари мо бо ин ҳама неъматҳо ҷашни хотирмони ҳамагонӣ мебошад. воқеан ҳам ҷашни бошгоҳи меҳргон ҳамчун ҷашни миллӣ, ҳарчанд ки дар тӯли як рӯз дар саросари ҷумҳурӣ ҳамин гуна хеле зебо пешвоз гирифта шуд ва таҷлил гардид, вале он баракате ки вобаста ба иртибот ба ин ҷашн дорад ва он ҷаҳду ҷадали кишоварзон барои риёндани ҳосили хеле баланд ки дар ин айём дар ин ҷашн натиҷагирӣ карда мешавад, дар тӯли сол идома кард ва ҳамин гуна ин ҷашн дар дастурхони ободи ҳар хонадон, дар саодати зиндагии ҳар як оила дар мамлакат то дер таъминандоз мегардад.